вагонҳои болаззате ки ҳамарӯза шумо истеъмол мекунед дар ан ҳамин корхона истеҳсол мешаванд. Ин аст барномаи Made in Tajikistan. Бо шумо ҳастам Рафаэл Гулов ва мо қарор дорем дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хубҷам Инвест ва мефаҳмем ки дар ин ҷо орду равған чӣ гуна омода мешаванд. Рафтем. Дӯстони азиз, ин аст анбори нигоҳубини гандум ва ҳар як тои ин 5000 тонна гандумро дар худ ҷой медиҳад. Ногуфта намонад ки корхона роҳи оҳани махсуси худро дорад ва вагонҳои махсус ба ин ҷо аз Қазоқистон ва Русия гандум меорад. марҳилаи аввал ин шустушӯи гандум ва ҷудо кардани гандум аз гандум майда мебошад ки ин кор низ ба таври автоматӣ сурат мегирад ва гандум майдаи ҷудошуда барои хӯроки чорво фиристода мешавад. ҳар як нафар дар як рӯз аз 1.5 то 2000 халтаро бо орд пур мекунанд ва баъдан ба амбор мефиристанд. корхонаҳои мо тасмим гирифтанд соли 2019 ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ду коргоҳи нав, яке коргоҳи истеҳсол ва коркарди гандум бо иқтидори 600 тонна дар як шабонарӯз ва дуюми коргоҳи истеҳсоли равғани растанӣ бо иқтидори 50 тонна дар як шабонарӯз таслим гирифта шуда буд ва ин иқдоми худро мо соли 2019 моҳи октябр иброз намудем ва хурсандона имрӯз ба бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳузури бевоситаи пешвои миллат сани 12 июни соли ҷорӣ корхона ифтитоҳ шуд. Айни ҳол корхонаи шумо чанд гуна брендҳоро истеҳсол мекунад? айни ҳол маҳсулотҳои мо дар бозори дохилӣ зери тамғаҳои молии фаровон як тамғаи молии ТМК, тамғаи молии Анко муаррифӣ карда шудааст. 300 нафар пурра бо ҷои кори доимӣ коргарон таъмин мебошад. дӯстони азиз, расидем ба қисми истеҳсоли равған дар корхона ва ин зарфи калоне ки мебинед дар дохили худ зиёда аз 300 тонна равғани хомро ҷой медиҳад, яъне ки аз чигит равғанро мегиранд, ба ин гуна зарфҳо ҷой медиҳанд ва ба марҳилаи дигар яъне тозакунӣ мефиристанд. дар тозакунии равған ан ҳамин механизми асосӣ аст ки равғанро аз ишхори собун ҷудо мекунад ва равғани тоза барои равғани истеъмолӣ фиристода мешавад ва ишхори собун барои истеҳсоли собуни ҷомашӯӣ яъне хозяйственная мыло. брендҳои равған бо номи Анко, Анҳор, Зарзамин ва Хубҷам истеҳсол мекунад ва айни замон дар сехи бандубаст қарор дорем ва дар зарфҳои аз 1 литра, 2 литра, 3 литра, 4 ва 5 литра бандубаст карда мешавад. Хуб, инчунин мехостам фаҳмам ки дар чанд минтақаҳои кишвар нуқтаҳои фурӯши шумо қарор дорад? нуқтаҳои фурӯши мо дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст ва айни замон беш аз 170
нуқтаи фурӯш дар тамоми ноҳия ва вилоятҳои ҷумҳурӣ амал карда истоданд. беҳтарин. мақсади асосии мо расидан ба ҳадафи чоруми миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ин саноаткунонии кишвар бо сурати кишвар ва таъмин намудани аҳолии кишвари худ бо маҳсулоти аълосифат ва қонеъ кардани талаботи мизоҷони худ мебошад. дӯстони азиз, ҳар як маҳсулоте ки корхона пешниҳод мекунад дар лабораторияҳои махсуси худ аз ташхис мегузаронанд ва баъд аз иҷозат ба бозор пешниҳод мекунанд. барои санҷидани орд аз намуди зоҳириш сар мешавад, бӯй мағзи онро месанҷем. баъд аз ин бо таҷҳизотҳои ҳозирзамон, баъд аз гузарондани намӣ дар ҳар як таҷҳизотҳои ҳозирзамон мо орд ба ҳисоби гузаронда мешавад. омӯхтани сифати орд бо тарзи химиркунӣ яъне баҳо дода мешавад. дӯстони азиз, ҳар як навъи орде ки дар ин корхона истеҳсол мешавад, ҳатман пеш аз ба фурӯш баровардан ана гуна хонумони зебо онро хамир мекунанд, омода мекунанд, пухта санҷида ва баъдан барои фурӯш иҷозат медиҳанд. ҳамин ягон маротиба шудааст ки масалан ягон навъи орд ҷавобгӯ набуд ба талабот ва шумо гуфтед ки онро бояд нафурӯшанд? мехела мешад сразу фурӯшва намемонад, аз дигар истеҳсол мекунад. беҳтарин, ташаккур. хуб, боз мо метавонем бубинем ки ин нонҳо чӣ гуна дар куҷо омода мешаванд? ин манину виши сорти. виши сорт? ин дуюм сорт. дуюм сорт. хеле хуб. ҳозир барои пухтан мефиристед шумо? барои пухтан баъд аз ним соат мепазем. дӯстони азиз, анамун хамире ки дидем аллакай натиҷааш омода шуд ва дар зебои бисёр нон зебо аст, вазбин аст ва маззаашро чашида мегӯем бисёр гарм низ аст. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. беҳтарин. тавсия дода мешавад ҳатман харидорӣ кунед, нон пухта истеъмол кунед. хотиррасон мекунем ки шарики кулли барномаи мо ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ТАДЕС мебошад. ТАДЕС 82 сол дар беҳдошти манфиатҳои иншооти энергетикӣ. ин буд нашри навбати Made in Tajikistan. бо шумо будам Рафаил Гулов. Та дидори навбати хайр.